Ассалому алайкум дӯстони азиз, обуначиёни канали мо. Инак як номаи аламнок дорем аз номи як хоҳар, ки мехоҳам баъди онро шунидан шумо дар комментария фикру ақидаи худро нависед. Шумо ҳам метавонед лаҳзаи зиндагиатонро ба мо нависед, мо онро пешкаш мекунем. Марҳамат. Ассалому алайкум аъзоёни гурӯҳ. Мехоҳам як лаҳзаи зиндагиамро ба шумо нақл кунам. шавҳари ман соҳиби як фирмаи тиҷоратӣ буд. Як дугунаи давраи мактабиам, ки пирдухтар монда буд, доимо ба хонаи ман меҳмонӣ меомад. Дилам соф ӯро меҳмондорӣ мекардам. Доимо ин дугонаам, ки ҷойи кораш занг зада мегуфт, ки дар фалон истироҳатгоҳ ё фалон тарафхонаи шаҳр шавҳаратро бо духтари зебое дидам. Мани гумроҳ мутеираш, ки бемавқеъ ҳар шаб бо шавҳарам ҷанг мекардам, ки ту бо фалон зан мегардӣ. хӯроки хӯрдаи шавҳарам заҳр мегашт. Ӯ маро чанд бор гуфт, ки ҳаётатро насӯзон, ба гапи мардум бовар накардам. ҷанҷолҳои оилавӣ зиёд шуду ман духтарчамро гирифта ба хонаи падарам рафтам. гумон доштам, ки шавҳарам баъди ин моҷаро ҳатман маро омада мебарад. ман ҳам сари ғурур ба ӯ занг намезадам. дугонаи шаҳто ҳам бошад, дам ба дам занг зада насиҳатам мекард, ки боз камтар дигар ноз кунаму шавҳарамро ҷазо диҳам. аз байн 7 моҳ гузашт. шавҳарам наомад. қаҳрам карду ба хонаам омадам. дарро бо калиди худам кушода ба ҳуҷраам даромадам. дар бистари никоҳиам шавҳарам бо ин дугонаи хайрхоҳам дар айшу нӯш буд. ин хиёнатро дида худамро идора карда натавонистам ва ба чойник ба сари дугонаам задаму бо пиёла ба сари шавҳарам. хулас дугонаам маро ба суд дод барои сари ӯро кафонданам. шавҳарам бошад аз ман бахшиш пурсида гуфт, ки ман то бо дугонаат вохӯрдан бо касе муносибате надоштам. айби худат, дугонаатро ба хона роҳ додӣ. акнун ман дугонабозиро баҳс карда бо шавҳарам зиндагии хушу хурсандона дорам ва бо шавҳарам меҳрубонам. дӯстони азиз, ин номае, ки ба даст доштем, як лаҳзаи ҳаёти як нафар хоҳар буд ва бояд ба дигар занҳои азиз ибрати назар шавад. ҳамеша бо мо бошед ва метавонед лаҳзаи зиндагии худро ба мо пешкаш кунед. фикру ақидаи шуморо доири ин яъне воқеае, ки рӯй додааст, интизорем. Бо мо бошед.